муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ки суми Россия баланд мешавад ё ин ки не? Мо ягон ширкату хати сарукор надорем бародар. Салом тамошобинони барномаҳои Сомониён TJ. Як информатсияи нав барои қабул кардан ба кор шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон. пешкаши шумо мегардонем бо диққат видеоро тамошо кунед. иёлоти муттаҳидаи амрико 66 000 виза барои шаҳрвандои тоҷик ҷудо кардагиай ва касе ки мехоҳад соҳиби ин гуна виза бишавад, шумо бояд ки худтона номнавис бикунед. барои номнавис кардан дар рақамҳои рӯи экран WhatsApp-да бинависонед. мавзӯи асосии имрӯзаро шурӯъ мекунем. бо диққат гӯш кунед. давлати қатар муҳоҷирони тоҷикро ба кор даъват мекунад. яъне ки қатар муҳоҷирони тоҷикро барои кору фаъолият кардан даъват кард. давлати қатар омода аст муҳоҷирони меҳнатии тоҷикро бо кори мавсимӣ таъмин намояд. масъалаи сафарбарсозии муҳоҷирони меҳнатӣ аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Қатар зимни мулоқоти масъулини вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон бо намояндагони вазорати рушди идорӣ, меҳнат ва умури иҷтимоии давлати Қатар мавриди муҳокима қарор гирифтааст. мулоқот бо намояндагони вазорати рушди идорӣ, меҳнат ва умури иҷтимоии давлати Қатар дар шакли маҷозӣ баргузор гашта, мақсад аз он ба ҷои кор ва дар мавсимӣ таъмин намудани шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон дар давлати Қатар буд. намояндагони вазорати рушди идорӣ, меҳнат ва умурии иҷтимоии давлати Қатар изҳор доштанд, ки шароитҳои зарурии кориро барои шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон фароҳам меоранд. дар рафти мулоқот зиёда аз 20 субъектҳои хоҷагидории Тоҷикистон ки иҷозаи интиқоли қувваи корӣ ба хориҷи кишварро доранд, розигии худро барои ҳамкорӣ бо ширкатҳои давлати Қатар баён намуданд. теъдоди муҳоҷирони маҳдуд набуда вобаста ба талаботи давлати Қатар муҳоҷирони меҳнатии тоҷик ба ин кишвар сафарбар карда мешаванд. яъне ки давлати Қатар чӣ қадар муҳоҷире ки талаб намояд, шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон хоҳишмандон метавонанд ки ба он ҷо барои кору фаъолият кардан сафар кунанд. ва давлати Қатар инчунин қайд карда гуфт ки ҳар як нафаре ки ба ин ҷо барои кору фаъолият сафарбар карда мешавад, шароити хуб фароҳам оварда мешавад ва дар ин ҷо маҳдудият ворид шидагӣ нест барои шумораи нафарҳое ки ба Қатар коркунӣ мераванд, чунки ҳама шартномаҳое ки оиди кор кардан дар дигар давлатҳо баста мешавад бо тариқи вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ мебошад. шаҳрвандони дилхоҳ метавонанд рафта муроҷиат кунанд ба вазорати меҳнат ва бо тариқи номнавис шудан, номнавис кардан баъдан метавонанд ки ба навбат ба ҳамин давлатҳои корӣ сафарбар карда шаванд. акнун комментарияҳои шуморо мехонем камтар ва ба саволҳо ҷавоб мегардонем. ягон нафари шумо границаи Қазоқистон сафар кардан бихоҳед, рақамашон дар рӯи экран мебироянд. ҳатман ки занг задед, айноми ма гап занед. худованд хоста бошад, соҳу саломат шуморо мебарам. заринаи Зувайдулло нависонда. салом додарҷон, ҳамин мегуфтӣ ки суми Россия баланд мешавад ё ин ки не? дар мавзӯи боло рафтани қурби асъор мо аз пеши худмон ҳеҷ чиз гуфта наметонем. арӯзаша Бонки Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон пешкаши шаҳрвандон мегардонад. як нафари дигар нависондаи: акаҷон ассалому алайкум, ман дар чорни спискаям. вақте ки шумо дар чорни списка мебошед, бояд ки аз Россия берун бубуроед як бор ва аз сари нав ворид шиданда документҳоро қонунӣ мекунед. тамом. Шерзод Сафаров нависонда: ассалому алайкум ака, агар гости бошӣ метавонӣ граница барай биёй документ кунӣ. ба шумо барои видео раҳмат. худованд нигаҳбонтон. зинда ва сарбаланд бошӣ бародари азиз. вақте ки шумо гости мигратсиони карта доред, аз Россия ки берун биромаден, баъди 3 моҳ ҳуқуқ доред ки вориди Россия бошавед. азизова нависонда: салом бародар, ман як нафар модар работа задам, 3 моҳа регистратсия кардам, аммо патент накардам. муҳлати регистратсия гузаштааст. чӣ кор кунам, граница гузарам, патент карда метавонам ё не? илтимос додарҷон ҷавоби аниқ гӯед. чӣ кор карданамро намедонам. вақте ки шумо мақсад патент кардагӣ нестен ҳозир ва ба граница сафар карданӣ мешавед, тавсияи мо ҳамае ки бо ҳамун нафарое ки граница мерен пешакӣ суҳбат кунед ва ба шумо гарантия битиҳанд ки шуморо аз граница мегзаронанд ва обратно боз медироед Россия, баъдан метавонед сафар кунед. чунки ин ҳолате ки шумо гуфтестен, вероятност бисёртаре ки шуморо запрет навоест кунанд вақти аз Россия биромадан. умед нависонда: ассалому алайкум акаи Солмон, неста ягон фирма айшоти худаш бара Америка
баъд сари кор бигира. мо фирмо қатъи сару кор надорем, мо ягон ширкату қатъи сару кор надорем бародар. танҳо ягон заявка рӯй кардан ё номнавис кардан ҳамин чизора мо метонем. мақсад тамом. атак астарниша мо аз уҳдаш биромадан наметонем. хусрав нависондаe. салом ака. мегам патент қимат мешавад. чанд қад қимат мешавад? тақрибан ягон ҳафта пас рӯйхати тамоми шаҳрҳои федератсияи русия ки нархи патент чӣ қадар мешавад пешкаш мегардад. худо хоҳад видео мекунем ба. ҳозир ҳамаи шаҳрҳо аниқ шидагӣ нест бародари азиз. як нафари дигар нависондае ки як савол. ҳамӣ ба ватан рафтӣ? чанд қа пас метонӣ омада? меган рафтӣ то 3 моҳа омада наметонӣ. агар мигратсиони картаи шумо гости қайд кардагӣ бошад, бале вақте ки биромадем то 3 моҳа дигар ҳуқуқ надорем ки Россия биёем. алишер абдуллоев нависонда. салом акай сорбон. кадоме гапҳои безеб менависад? нахоншон ба худо супор. пешравӣ интизорем. мо ба худоам месупорем одами бадам. вале дар инҷа баъзе бадбахтҳое ҳастанд ки ҳаррӯза вақти худшона мегиранд, вақти мора не. мо аҳамият наметиҳем. ҳар касе ки сухани бад дорад, дили нияти бад дорад, ба худованд месупорем. худо аз дили нияти ҳар кас огоҳ аст. барои одами баақл ин ҳамин қадар гап басанда аст. тамошобинони азиз ва гиромиқадр, навори имрӯзамона ҷамъбаст мекунем. то видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.